بدت بشائرك الندى. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. Салом алейкум, тамошобинони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. Мо ирӯз қад духтарам прививка омадем. Дина моро файрод кардам, прививка омадем. Ози Мустафора вай кардам, прививкаи клещ мондан. Фотимаро гуфтан, кай ки 4 сола шава, баъд мемонемаш. Ҳама кӯдако дар поликлиника, пирри одам. Ина хонаи мо, ина поликлиника. Хулоса, ҳама дар ҳамин ҷаҳат баромадам. Яке якбора буд, яктаги хали чипсшон гирифтам, чипсиу хали шур не, хали яку чипси, инам хали чи хали бигӯм, шур нестан. Иё ранги кукурузан ку, инам хали инаки ҳамаш я нарха. Фотима чӯ безебра гашта, пучиша задиста боша кроссовкаш. Кроссовкаи нав харидагим пучиша задиста боша. Чӯта не то раҳ гаштисте. Тай почата бина. Ҳоли гӯспандора ҳуй накардам, ҳоли саҳари рӯза. Ҳозиро афтоба барвақтӣ мебироя. Ҳама ҷо ов шуд. Барои чӣ барфҳои мо тез ов шуд? Барое ки ва имсол барф кам борида буд. Барои ҳамин. Тамошобино, имрӯз хостум, ки як ҳами чӯвои ипарамона бигем, ки янима кунам, ҷои гӯспандора тайёр кунам. И чӯвора барои чӣ мегирам? Барое ки и ай тарафи лесай, болои анами чӯво кати бузо мепаранд, сини лес мегирезанд. Анами чӯвора ҳамаша бигирам, мегӯм, всё равно такоҳо калон шудагиянд, кӯдакоро назананд, мегӯм. Кӯдако ҳозиро тез-тез берун мебироянд, медуроянд. Ана ҳозир ҳамаи и чӯвора мегирам, янима мекунам, баъд гӯспандома ис мегузаронам, иншоалло, ай пагоҳҳо. Ҳазор раҳмати калон барои ҳамаи комментарияҳотон, барои ҳамаи дастгиритон, барои ҳамаи суханотон, барои оне ки дар ватсап мепурсен, ки куҷо шудам. Ман ҳамиҷадам, иншоаллоҳ. Баъди навори кардагим хостум, ки аз паси смсҳо шавам, ягон каса хафа накунам. Кӯшиш мекунам, ки саволҳои ҳаматонда дар вақт ҷавоб гӯям, иншоаллоҳ. Шахсоне ки нав қатима пайваст шуданд дар кори компанияи Фаберлик, насиб, иншоаллоҳ, то охира як ҷоя, як оилаи калон шуда, апа хоҳар шуда кор карда мерем. ضياء منه القمر يستحيي، كل النساء تود أن تكون مثلك يا عيشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين، خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين، بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله، يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله، يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا رب العالمين الله الله، صل على طه الأمين. الله الله في كل وقت وحين. الله الله املأ قلبي باليقين. Тамошобина, диде, чора ҳамаша кашидим, бурдум. Катта каттаҳоиш ки часпидагиам да яхку ва ёш мондам. Ина ёра ҳамаша овардим, да иҷа тапидим. Иҷа ки барои гӯсфандо да охи. Ана гӯсфандоро ҳуй кардам, чӣ мекунам? Ҳа? Ина гӯсфанд. Ина омадам. Ҳозир сиршон мекунам. Бачора кӯдакон талхи каштиян қатъи мурғои одамхӯр. Ина иҷа дуромадиян. Буча иҷа. Тамошобино, пироки вай кардам ба апелсина, ба чормағз. Ду дона тухм, ду дона тухм буд. Нимта сметана буд. Чизе хулоса буд, дохтум. Иқая стакани майдаак шир. Чизе буд дар хона, дохтум. Ҳами хел мулоима кунадагия. Азима бура Мустафо жда дорад. Мустафои мо нағз мебинем хали пирог мирока. Иҷа тамошобино, барои бегаҳмона ош кадестам. Оша худам нағз мебинам. Ана вақти ошкунида мардак омад, гуфта будам помидор бодринг барои ош мекунам, салат мекунам, биёрад. Магазини пеши хонамон ҳам вақт мегирифтам, чӣ хеле ки тамом шуда рафтам, наёфтум. Баъд омада иста будам, гуфтам ки помидору бодринг биёран. Иҷа зелень овардиян, хайр, бодрингои вай овардиян, баҳорӣ на, хеле баҳор да меброя ку, мери аякарот мечинӣ. Анам хеле бодринг овардиян. Ира бинед, чӣ хел хушрӯак. Дар Тоҷикистон ба ёдам ҳастаем, хеле вақти бодринг меомад, 2 кило 2 кило мегирифтем, просто бе ҳичи ба намак мехӯрдем. Ана помидороям хушрӯ, помидорои калон калони фасон овардиян. Баъд мандарин овардиян барои кӯдакора. Иҷа боша ман ош макадаестам. Ман аввал як дона пиёзи калона сиб сирхак мекунам. Ана баъд гӯшта на калон, на майда реза мекунам. Гӯштам сиб сирхак мекунам, азбаски ман оши сиб сирхака нағз мебинам. Иҷа мардаки сабзира ки нағз мебинад, оши серсабзира нағз мебинад. Сабзира беҳад бисёр гирифтагиам. Як коса ош, бигем, биринҷи майдаҳак. Биринҷои мо биринҷои тоҷикистониянд, ай мачид мебиёранд бисёр вақт, ай мачид ё ки ай магазини фрукти овощи мебиёранд. Шумо меге расмо шамоне, ино расм надоранд охе, ҳами ахи обычный салафанои шакаргирак да мефурӯшанд. Ана иҷа оши мо тайёр шид, ош ма бардоштум. Ҳозир иншоаллоҳ барои рӯзакушоӣ хеле вақти дига ҳастай. Насиб карда боша, мерам гӯспандоро маҳкам мекунем, ба миён мо ифтор мекунем. Ана салатам кардам. Баъд мо ош кати бисёрам хеле лимони тоҷикистонӣ, бигем, мекунем, реза мекунем, мехӯрем. Рецепти торта айсар ҳоли иншоаллоҳ тайёр карда дар канал мемонам. Ай, ина тамошобино, рӯз бегашт, гӯспандора рӯз кардест, рӯзшон кунам. Дирӯз шамол буд, ай ҳар салафана овард. Қариби бегаҳ шамол шуби, ҳама ҷо туман шид, беру хунукак шид. Будроя, зад зад, будро, будроя. Ай, ёшаби, ба ҳазир шитян ёш. Бо ёш намедроянд, нигаҳ кар. Каним сегоника бине. Сегонико. Бош вош обратно ус рафтан хӯрданӣ. Ай, будрое ку. Будрое. Будрое. Ёш, обратно рафтан. Ҳе. Қатима сиркунак доранд.